Осоишгоҳи Шоҳанбарӣ. Осоишгоҳи Шоҳанбарӣ дар водии Ҳисор 25 километр дар самти шимолу ғарбӣ аз шаҳри Душанбе дар баландии 1150 метр дар мавзеи хушманзари қаторкӯҳҳои Ҳисор дар назди деҳаи Шоҳанбарӣ ҷой гирифтааст. Осоишгоҳи Шоҳанбарӣ бо таркиби физикӣ, кимиёвӣ ва хосиятҳои шифобахшии худ дар радифи обҳои маъдании Эссентукӣ, Баржомӣ ва ғайраҳо меистад. Таркиби ин оби шифоӣ намак, сулфат, хлорид, гидрокарбонатҳои натрий дорад ва ҳарораташ 33-36 дараҷа гарм мебошад. Он барои табобати бемориҳои узвҳои ҳозима, ҳаракат ва такягоҳ, асаб, амрози занона, қанд, дараҷаи якум ва дуюм, ҷоғар, пӯст ва ғайраҳо давои беҳтарин аст. Истифодаи васеи оби маъдании Шоҳанбарӣ аз чашмаи якум, ки маъданнокиаш аз 2,0 ва 3,5 литр мебошад, ҳангоми муолиҷаи беморон берун аз шароити шифохона ниҳоят мувофиқ аст. Осоишгоҳ дорои 500 ҷойи хоб буда, дар масофаи 17 гектар сохта шудааст. Мана чанд рӯз аст, ки дар ҳам истироҳатгоҳи Шоҳанбарӣ бо ҳамроҳии оиламон дам гирифт истодаем. Истироҳат хеле хуб, ба мо маъқул, ба ҳама маъқул аст. Ҳам ҷиҳати нигоҳубинӣ, ошхонашам, табобат, духтурон, муносибат, забон, ҳамааш бисёр дар дараҷаи олӣ аст. Таъмираш бисёрам хуб аст. Яъне ба ҳама маъқул аст. Аз чӣ шикоят доштем? Шикоят доштем аз дарди буғум, пой, миёндард, аз меъда. Ҳаминҳо мана аллакай хеле ҳам фоидааш мо фаҳмида истодаем, яъне ки натиҷаи хуб дода истодааст. Мо хеле ҳам хурсанд ҳастем, розӣ ҳастем. Бигзор ки ҳам хеле табобатҳо боз ҳам хубтар шавад, муносибат боз ҳам оянда беҳтар шавад ва ҳамин Шоҳанбарӣ ҳар вақт пур аз истироҳаткунандагон бошад. Истироҳатҳо бисёр нағз, меъдам дард мекард, почам меъдам. Обаш бисёр таъсир ба обаш бисёр нағз будааст. Истироҳати нағз карда истодаем. Ташаккур ба ман ва Шоҳанбарӣ, одамаш, духтурош, ҳамаш муносибаташон нағз. Кадом марҳилаҳои табобатиро гирифтед дар ин ҷо? Парафин гирифтем, УВЧ гирифтам. Бисёр табобат, об нӯшокиҳои барои гурда, барои рӯда нӯшокиҳо ва обаш бисёр нағз. Бисёртар обаш фоидаовар, ки барои желудка рӯдаҳо. Хеле беҳтар шудам. Таърихи макон бошад, бори нахуст соли 1952 тавассути пармачаҳои обии шифобахши мавзеи Шоҳанбарӣ кашф карда шуда, барои табобати мардум ба кор шурӯъ намудааст. Соли 1986 пармачаҳои нави оби шифобахш кофта шуданд. Дар солҳои 1990 бинои панҷқабатаи нави осоишгоҳ сохта шуд. Дар ҳақиқат макони истироҳатӣ ва хеле зебо ба назар мерасад. Оби маъдании Шоҳанбарӣ ба бисёр бемориҳо давои хуб бахшида, сокинону истироҳаткунандагон бо таъби хушу болида истироҳат менамуданд. Биноҳои замонавиву тоза, маконҳои истироҳатӣ, курсиҳои махсус барои беморони гирифтори дарди буғуму пайвандҳо, утоқҳои барқдармонӣ барои беморон фароҳам оварда шуданд. Инчунин утоқҳои гуногун ва хизматрасонии олӣ пешниҳод карда мешаванд. Дар ин шуъба бемориҳои поясни радикулит, остеохондроз, ревматизм, барои дар ин табобатгоҳ табобат карда мешавад барои кам кардани намак, Ва паст кардани дард, барои асаб ором кардан мо истифода мебарем. Мо дорем электрофорез, ампулпулс, дарсанвал. Аз ҳамин асбобҳо истифода мебарем. Дарсанвал барои ором кардани асаб, электрофорез барои кам кардани намак, ампулпулс барои остеохондроз, барои оромӣ, барои поясничный радикулит, баъд барои ревматизм, артеросклероз, ҳамин бемориҳо истифода бурда мешаванд. Мо беморон қабул мекунем аз электрофорез, ампулпулс ва дарсанвал. Ҳамин асбобҳо истифода мебарем. Осоишгоҳ ду бинои панҷқабата дошта 500 утоқ дорад. Утоқҳо дар навбати худ ба се гурӯҳи хизматрасонӣ ҷудо карда мешаванд: стандарт, люкс ва вип. Аз рӯи хизматрасонии номбаршуда нархномаҳо низ тағйир меёбанд. Аз ҳама беш утоқҳои дармонбахшӣ, ки дар қабати аввали бино ҷой доранд, дар ин шӯъба серодам буда, барои табобат ва истироҳати беморон беҳтарин утоқҳои истироҳатӣ муҷаҳҳаз бо технологияи муосир фароҳам оварда шудааст. Дар ин осоишгоҳ на танҳо сокинони кишвар, балки мардумони кишварҳои гуногун аз хориҷи кишвар истироҳат менамоянд. Я пришел из Казахстана, город Актау, около Каспийского моря. Отдыхаю здесь, все нормально, вода хорошая, все процедуры нормальные. Раньше я не знал, что здесь находится санаторий. Шохамбари, очень хороший санаторий. Вода полезна для желудочно-кишечного тракта, опорно-двигательного. У меня колено болит, сейчас помогает, я хорошо хожу немножко. Все нормально. Что можно сказать? Желаю таджикскому народу всего хорошего, мира, добрососедства, чтобы не было плохого, все было хорошо. У нас казахи говорит, вы все как были богатыми, учеными. Все, желаю счастья таджикскому народу, от казахского народа. Дар осоишгоҳи Шоҳамбарӣ асосан беморони рӯдаю меъда, рагу пайвандҳо, асаб, бемориҳои пӯст, маҳздармонӣ, ёғдармонӣ ва бемориҳои диабети қанд табобат мегиранд. Дар осоишгоҳи мо зиёда аз 20 намуди табобатҳо мавҷуд аст. Инҷа махсусан барои онҳое ки қабзияти дуру дароз доранд, онҳое ки зардаҷӯшӣ доранд, хӯрокро нағз ҳал намекунанд, дарди буғуму пайвандҳо доранд, ҳатто барои хирагии чашм аз инҳо истифода мекунанд. Физиотерапияҳои хуб дорем, бошгоҳҳои табобатӣ дорем барои онҳое ки аз буғуму пайвандҳои худ шикоят доранд. Баъд инҷа дар таркиби гиёҳҳои мо масалан барои резиши мӯи сарро барқарор кардан, хуб барои онҳое ки бисёр афсурдагӣ доранд, бисёр мондашавию хастагии асаб доранд, аз онҳо истифода мекунанд. Азбаски таркиби оби маъдании Шоҳамбарӣ бисёр бой ҳаст, барои ҳам бемориҳо, ҳатто барои бемориҳои занона, барои бемориҳои қанд ҳам хеле шифои комил мебахшад. Дар замони муосир бо пешравӣ бо суръати илму техника ва рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар кишвари мо меҳмонону сайёҳон метавонанд аз ин мавзеъҳои зебои диёри мо низ дидан намоянд. Тамошои ҳама гуна гӯшаву канори ин мавзеъ зебо буда, боду ҳавояш табобат аст. Гулу гиёҳое ки дар ин макон мерӯянд, ба як қатор бемориҳои гуногун ва мавсимӣ фоидаи беандоза доранд. Шӯъбаи мо шӯъбаи гиёҳдармонӣ дар осоишгоҳи Шоҳамбарӣ, ки ин аз давраи мавҷуд буданаш то имрӯз амалӣ шуда истодааст, Ва махсусан сарвари давлати мо, пешвои муаззами миллат, президенти муҳтарам, ки борҳо ҳам дар паёмҳои худ ва ҳам охирон бор дар вақте ки бо табибон вохӯрӣ карданд, ҳамин оиди гиёҳдармонӣ махсусан диққат доданд ва гуфтанд, ки дар Тоҷикистони азизи мо зиёда аз 3500 гулу гиёҳҳои шифоӣ ҳаст. Мо бояд ба қадри гулу гиёҳҳои шифоии худ бирасем. Ва аз он ман омӯхтам ва муддати қариб 38 сол аст, ки бо ин система кор мекунам. Мардум имрӯзҳо бисёр рӯ ба тибби гиёҳдармонӣ меоранд, барои ин ки ҳама он маводҳое, ки дар табиати мо офарида шудааст, дар табиати биҳиштосои Тоҷикистон, бовар кунед, ки гӯё ки ҳамаш барои табобат бошад. Ба ғайр аз оне ки дар Тоҷикистони азизи мо ҳам гиёҳҳои шифоӣ ҳаст, ҳам обҳои шифоӣ ҳаст. Мана мардум ҳар рӯз дар ин ҷо истироҳат мекунанд, бештар барои бемориҳои меъдаю рӯда, бемориҳои хуб, онҳое ки аз ғадуди зери меъда шикоят доранд, аз бемориҳои занона, бемориҳои пӯст, касалии қанд ва омода муроҷиат мекунанд. Мо ҳама рӯз барои онҳо чойҳои гиёҳдармонӣ, нӯшоба, гиёҳҳоро дам карда метавонем, ки омода менӯшанд ва аз ин хело хурсанд ва ҳатто сарфароз ҳам ҳастанд. Ва мебинанд, ки дар ин ҷо ҳам таъсироти оби шифоӣ маъдании шоҳанбарӣ, ки дар таркибаш зиёда аз 17 маъданҳои табобатӣ ҳаст, ки махсусан барои узвҳои ҳозима, барои ҳазми хӯрок, барои бемориҳои қанд давои хубест. Бо якбора вақте ки бо гиёҳҳо омезиш меёбад, таъсири табобатнокии онҳо хеле зиёдтар мешавад. Ва аз ин рӯ мардуме, ки ба осоишгоҳи шоҳанбарӣ мебиёнд, бовар кунед, бо як чеҳраи болида ва хело хушҳол аз ин ҷо мераванд, чунки дар як муддати кӯтоҳ ба ҳамон бемории худ шифо меёбанд. Ҳар як табобатгиранда дар ин макон мо боварӣ дорем, ки бо як ҷаҳон таассуроти нек ба хона бармегарданд. Дар як гӯшаи осоишгоҳ бошад, гиёҳшинос, табиби халқӣ, таърихчӣ Мирзоюсуф Тоҳирӣ ба табобатгирандагон хизмат мерасонад.